Ну что, готов сесть за руль новенькой тачки? Тогда торопись принять участие в новой акции от Формула 55. Крупные денежные призы и крутой электрокар ждут именно тебя. Шансы на победу уже у тебя в кармане. имрӯз дар таърихи футболи ҷаҳонӣ саҳифаи наве боз шуд. бори аввал варзиши рақами 1 ҷаҳон рӯзи махсуси худро таҷлил намуд. тантанаҳои идона бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол аз суби барвақт дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар идома кард. варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе чун дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ қабои идона ба бар карда буд. меҳмони фахрии фестивали футболи имрӯза, ташаббускори асосии қабули рӯзи умумии ҷаҳонии футбол дар қаъдномаи маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва собиқ футболбози маъруфи бошгоҳи Челси ва капитани мунтахаби Нигерия Ҷон Оби Микел маҳсуб меёфтанд. фестивали мазкур бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон расман оғоз гардид. май нахустин маротиба рӯзи ҷаҳонии футбол дар сатҳи байналмилалӣ таҷлил карда шуд. фестивали асосӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо ҷалби беш аз 600 кӯдаку наврас ва футболбозони оянда роҳандозӣ карда шуд. президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни суханронии хеш иброз доштанд, ки варзиш аз ҷумла бозии футбол яке аз роҳҳои муассиру беҳтарини беҳдошти саломатӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва муттаҳидгардонии халқу миллатҳои гуногун маҳсуб меёбад. боиси ифтихор ва сарфарозист, ки ташаббусҳои пайвастаи Тоҷикистон дар самти мушкилоти обу иқлим дастгирии ҷаҳонӣ пайдо мекард. ҳамакнун кишвари мо боз як пешниҳоди дигаре анҷом дод, ки он ҳам аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирии худро дарёфт. Тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ яке аз кишварҳои пешқадами сайёра дар самти ҳалли масъалаҳои мубрам маҳсуб меёбад, ки ин боиси ифтихору сарфарозии ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ хоҳад буд. мавриди зикр аст, ки фестивали рӯзи ҷаҳонии футбол бо иштироки васеъи ҷавонону наврасон, мухлисону ҳаводорони футбол ва меҳмонон дар сатҳи баланд таҷлил карда шуд. тавре таъкид рафт, бозии футбол дар ҷаҳон ҳамчун қосиди сулҳ ва воситаи асосии пайвандсозии халқу миллатҳо дар арсаи ҷаҳонӣ хизмати бузург мекунад, ки ин рисолати асосии худро таи асрҳо иҷро менамояд. бо эълони рӯзи умумии ҷаҳонии футбол, натиҷаҳои футболбозони тоҷик, мунтахаби Тоҷикистон ва дигар дастаҳои футболи кишвар низ боз ҳам беҳтару хубтар хоҳад шуд. аз ҷумла чунин ташаббускориҳо барои насли наврас имкон медиҳад, ки маҳорат ва малакаи худро боз ҳам баланд бардошта, дар оянда ҳамчун бозингарони касбӣ ба камол бирасанд ва Тоҷикистонро дар майдонҳои сабзи байналмилалӣ арзанда муаррифӣ бисозанд. меҳмони футболи тоҷик, чеҳраи намоёни футболи ҷаҳонӣ, собиқ бозингари дастаи маъруфи Челси, шаҳри Лондон ва капитани мунтахаби Нигерия Ҷон Оби Микел бо пироҳани тими миллии Тоҷикистон дар фестивали рӯзи умумии ҷаҳонии футбол иштирок намуд. First of all, I'm very happy to be here. I'm very happy to be here in your lovely country. хеле хушҳолам, ки дар кишвари зебову дилорои шумо қарор дорам. ман хушҳол аз онам, ки футбол акнун як рӯзи хосаи таҷлили худро пайдо кард. кишвари шумо ва Федератсияи футболи Тоҷикистон барои рушду пешрафти футбол корҳои зиёдеро анҷом медиҳад. ман умедворам, ки ин майдон дар оянда Мессию Роналдои навро ба воя мерасонад. президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва собиқ футболбози маъруф Ҷон Оби Микел ва тамоми иштирокчиёни фестивал аз ҷумла наврасону ҷавонон мулоқот анҷом дода ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд. тантанаҳои идона бахшида ба рӯзи умумии ҷаҳонии футбол дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар
аз ҷумла Хуҷанд, Дангара, Турсунзода, Ҳисор, Кулоб, Хоруғ, Мурғоб,